Я хеле удамода намедонам чӣ хеле мешава ки ди тарафи чашмашон атёк метия бу ҳам синяк мешава, синяк поён мерава. Худоро шукр айма ҳичи нашуд. Фуркана биё кадистаи ҷуруша. Гудак ма давлени караган ино. Бечора ду забона шудагай. Биё рафтем медона рафтем биё рафтем иниҷа рафтем мегабо. Ассалом чӣ хеле созӣ ҳам халирам медона. Бисёр ҳама гапоро ба тоҷикӣ мефаҳмоне ки гап зада наметона. Аки ягон туркиша хушрӯ гап задан ёд гиря ку ягон 2 сол пас меоя ҷо полностью ёд мегира тоҷикира. Хай гудаки мада зура ҳам форсӣ забони худмона ёд мегира ҳам бепул да гӯё. Агар ҳаракат кунем русиям ёд тем ша вайшам бепул ёд тем ша вообще зур мешаванд. 2 забон в подарок от шоисташки. Фуркану